Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб турнири калони UFC 269 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ Чарлз Оливейра зидди Дастин Порье ва Аманда Нунес зидди Ҷулиана Пеня баргузор мегардад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. Ва дӯстон, барои ин кӯшишҳои моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чхеле ки қайд кардем, аллакай имшаб аниқтара шаби 11 ба 12 декабр дар Лас Вегаси Амрико дар майдони UFC Epix турнири калони UFC 269 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливейра ва довталаб Дастин Порье мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ байни занҳо чемпионка Аманда Нунес ва довталаб Ҷулиана Пеня мешавад. барои чемпион Чарлз Оливейра ин аввалин ҳимояи камарбанд хоҳад шуд, барои довталаб Дастин Порье боша ин дуюм маротиба имконияти чемпион шудан аст. ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир боз чунин беҳтарин муҳорибаҳои дигар хоҳад шуд. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Педро Мунес ва чемпиони пешинаи UFC Доминик Круз. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Ҷош Эммет ва Дэн Иге. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг Раулиана Пейва зидди ситораи UFC Шон Омелли. боз як муҳорибаи рейтингӣ ва принсипӣ дар вазни 57 кг байни Кай Кара Франс ва чемпиони пешинаи UFC Коди Гарбранд. ва муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни ду ҷангвари дурахшон Ҷефф Нил ва Сантьяго Панзинибио. ҳамагӣ дар турнири UFC 269 15 муҳориба мешавад ки 5 тои ин муҳорибаҳои асосии турнир хоҳад шуд. ва чхеле ки гуфтем, турнир имшаб яъне шаби 11 ба 12 декабр оғоз мегардад. пахши мустақими турнир аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун мегзарем ба қисми асосии навор дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад. дӯстон, барои тамошои ин турнир чанд вариант аст, аммо мо барои шумо танҳо вариантҳои бепулашро омода кардем. якум вариант ин телеканали РЕН-ТВ. телеканали РЕН-ТВ аз соати 7:00 ба вақти Москва ва 9:00 ба вақти душанбе пахши мустақими худро сар медиҳад ва се муҳорибаи асосии турнирро нишон медиҳад. муҳорибаи Дастин Порье зидди Чарлз Оливейра, муҳорибаи Аманда Нунес зидди Ҷулиана Пеня ва муҳорибаи Ҷефф Нил зидди Сантьяго Панзинибио. шумо дар телеканали РЕН-ТВ ҳамин се муҳорибаро дар пахши мустақим бепул тамошо карда метонед. дуюм вариант боша дӯстон, ин албатта ки телеграм-канали Паҳлавон. мо дар телеграм-канали худ ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки ба ҳамон ссилкаҳо даромада пахши мустақими турнири UFC 269-ро тамоман бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграми мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳатман дар канал обуна шавед. то боздид хонободи сарбаланд бошед.